салом алейкум. Бисёриё давоман илтимос карданд ки боз як бори дигар морской родро фаҳмонам, женский, фарқияти он. Ман фикр мекунам ки бо қоида агар аз рӯи тартиб схема кунед агар осонтар аст. Вообще забони русӣ ба ҷинсиятҳои мардона, занона, ашёҳо тақсимот мешавад ва ҳаст чорум ҷинсияте ки дар бисёр мактабу ҷойҳо намегӯянд ин общий род, то есть мурской род, ин он чизҳое ки ҷинсияти мардона дахл дора, женский род он чизҳое ки ба ҷинсияти занона дахл дорад, средний род бисёртар ашёҳо беҷон ҳастанд ва ҳастанд общий род. Общий род калимаҳое ки ҳам ба мардина ҳам ба занона дахл дорад. Анакно барои фаҳмидан мурской род яъне ки ҷинси мардина тамом мешавад бо калимаҳои а, я, мягкий знак й, ар, тел, енок, юнок ва ҳамаи 12 мо ҷинсияти мардина дохил мешавад. Фарқ надорад ки шумо бисёри одамон фикр мекунанд ки агар ба мард гуфтӣ бояд ки ҳама чиз дар ҷинсияти мардона бошад. Не, ҳар як калима дар забони русӣ род дорад. Мана мисол нигоҳ кунед, калимаҳое ки тамом мешавад ба а асосӣ дахл доранд ба мардина, яъне папа падар, дедушка бобо, юноша бачаи ҷавон. Калимаҳое ки ба я тамом мешаванд ва онҳо худашон мардина ҳастанд. дядя амактағо, соня одами серхоб. Окей. Калимаҳое ки ба мягкий знак тамом мешаванд. день, рӯз ҷинсияти мардина, дай конь аспи мардина. Калимаҳое ки ба й тамом мешаванд. чай чой, сарай амбор. Калимаҳое ки ба ар тамом мешавад. Мисол секретарь. Вот здесь мягкий знак. Ой. Секретарь. Вид ба ар тамом шуд, значит ҷинсияти мардина дахл дорад. Календарь ба ар ки тамом шуд, ҷинсияти мардина да. Цел асосӣ ин касб мебошад. Учитель муаллим ба цел ки тамом шуд мардина ҳаст. Строитель бинокор сохтмончӣ ба мурской род. еноку ёнок мисол ребёнок, кӯдак мурской род. шинок мурской род. котёнок ва чорумашро мо аз хотир дар инҷа баровардем калимаҳое ки бо ҳамсадо. озр калимаҳое ки бо ҳамсадо тамом мешаванд онҳо ҳам мардина ҳастанд. Ин номаш ба забони русӣ нулевое окончание. Анакно ба ин чӣ? Ҳамон калимаҳое ки ба ҳамсадо тамом мешавад. бптгл мисол стол, да? миз, сумка, авой бахшиш, стол, кабинет, утоқи корӣ, ана офис, ҷои корӣ, потом потолок. Ин ҳамаи ин мурской род аст. боз як бор дигар мегӯям, мурской род калимаҳое ки тамом мешавад ба а, я асоси худаш мардина аст. Калимаҳое ки тамом мешавад ба й, ба ар, ба тел, енок асосӣ ин шахсан хос аст ба мурской род.